شبکه فکر شما تقدیم میکند. السلام علیکم هموطنان عزیز، با شما هستم از شبکه فکر شما حسین نورالدینов. سرآغاز منتداری خود را به تمام پادپیشگان خود میرسانم که ما امروز از 500 نفر هم گذاشتیم. انشالله با دستگیری شما، با خواست الله بزرگ، از 1000 و 100,000 خواهیم گذشت. دوستان عزیز، کسانی که مرا باری اول میبینید، дароед ба канали фикри шумо, шабакаи фикри шумо обуна шавед. дӯстони азиз, дастгирии шумо ба мо хеле лозим аст. обуна шавед, иншоалло мо дар хизмати шумо ҳастем. ҳаракат мекунем ки видеоҳои ҷолибро баҳри шумо пешкаш намуда бошем. ман миннатдории худро ба дӯстони худ баён карданӣ ҳастам ки маро мақсад телефон мекунанд, мегӯянд чаро видео набаромада истааст, мақсад видео намондааст, видео пешкаш накарда истааст. бародарони азиз, мо ҳам аз муҳоҷират ҳастем, кору фаъолият дорем аз шаҳрҳои Россия. мақсад кор бисёр барои авай вақт меёбем. иншоалло баҳри шумо видеои ҷолибро хоҳем пешкаш кард. иншоалло имрӯз мақсади видео кардани ман, бародарони азиз, як дӯсти мо телефон карданд имрӯз. пеш аз дӯсти мо, як бародари узбек, одам ба мо, мақсад подписчики мо ҳастанд. одам инстаграм ба баромаданд, номерое гирифтанд, проблемаи худро мақсад ба мо гуфтанд. хеле ғамгин шудам. бародарони азиз, ман дар охири видео ва сабти вай бародара мегузорам. иншоалло то охир видеоро тамошо кунед, мақсади видео кардани манро мефаҳмед. бародарони азиз, ман чӣ гуфтанӣ будам ки ҳамин бародарое ки мехоҳанд телефон харидан аз шабакаҳои интернет, мақсад юла, шабакаҳои номдор юла, авито, то пеши ҳамон фурӯшанда наравед, телефонро аз даст нагиред, ба онҳо бовар накунед. мошенникҳо бисёранд ки мақсад аз хона шишта шуморо фиреб мекунанд. ва бародари мо зудбоварем, мо тоҷикҳо ҳамаро бовар мекунем. ҳамин зудбоваре мо аз пишти зудбоваре мо ҳама хел фиреб мекунанд. бародарони азиз, ва бародари моро мақсад бародари мо даромадааст ба шабакаҳои номдор ба мисли авито, ва дар авито ин ҳодиса рух додааст. даромадааст, кадом телефонро ба худ маъқул кардааст, хостааст телефонро харад. ин телефон, мақсад телефонро реклама кардагӣ дар ҳамон авито. мошенникҳо бисёранд ҳозир дар тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ ҳастанд, дар одноклассники, дар контакт, дар тамоми ҷо ҳаст, дар инстаграм ҳастанд. реклама мебарояд, роҳнамо, мақсад канали роҳнамо ин хабарро ба шумо расон ки рекламаи Ҳабиб Нурмагомедов бо тариқи ин реклама истифода бурда истодаанд. як рафиқи мо, як дӯсти мо ҳамин даромада ҳамон саволро хостааст ҷавоб диҳад ва як фиреб карданд. як одами мақсад мефаҳмидагӣ, як бача мақсад русиро хушрук ҳам мезанад, университети ҳаминҷо мехонад ва медонад забони русиро, ҳама чизо медонад. ҳавая фиреб карданд. барои ҳава эҳтиёт бошед бародарони азиз. баъд ба сари масъала меравем. ҳамин бародар даромадааст ба ҳамон шабакаи авито, хостааст телефонро харад. бадбахти хонасӯхта номерои картаи ҳамин бародарро пурсидааст. ин бародар бошад, номерои картаро додааст. ҳамон бадбахт хонасӯхта пул ош намешавад. хаб ин калазардоба хеле гапҳо нест. баъзе бародарони худо ҳамин корҳои мақсад мошенникиро кардесанд, наметарсанд аз худо, ва пул заҳри баданатон мешавад. фиреб накунед. ин дар Россия мо пула намерӯем. бароед меҳнат кунед, кор кунед, пул ёбед як бор, баъд ба қадри пул мерасед. дар шабакаҳои иҷтимоӣ шишта, дар одноклассники, дар дигарҳо шишта мардумро фиреб накунед. бо махсусан ҳамин бародарои худмон, тоҷикои худмон, ғариборо пул ёфтан осон нест аст ки шумо медароед
одамои намедонистага фиреб кунед. Барои ҳамин будти человеком гуфтӣ ки ҳаст ки фиреб накунед. Мақсад номерои картара пурсидааст, гуфтааст номерои карта ки гирифтааст, се рақами пишти номерои картара пурсидааст. се рақами пишти карта ин махфӣ аст. Инро бояд фақат шумо донед, дар ягон кас надиҳед ин рақамҳоро. Баъд ба телефони шумо смс мебиёяд ва смс ҳам телефон карда ва ё гирифтани шумо мумкин. Вақта ин смсро ва ё бо тариқи намедонам чӣ хел хакеро ҳастанд, мақсад мошенник ва ё рӯзҳо солҳо кор мекунанд, ба ҳамун телефон ба кор мекунанд ки мақсад чӣ хел ёванд ва ё медонанд чӣ хел мардумро фиреб кунанд. Ба ин фиребҳо дода нашавед дӯстони азиз. ҳушёр бошед, худатонро эҳтиёт кунед. Мақсад номерои картатона, номерои телефонатонро ба ҳар як мошеннику ба ҳар як ахмақи хонасохтаҳо надиҳед. салом бародарони азиз, ҳамшаҳрон, ҳамдиёрон. Ман шумо ба як чизе мегуфтанӣ дорам. Ман недавно телефон харидани будам ва через Авито зашел на Авито, смотрел, там хороший телефон, цена тоже недорого, так что я хотел этого. Мехаридаги шудам, соҳиби телефон қити, нависи кардем, он занак хо мардак қити навис кардем, он нигор, оказывается, он мама навис ки, я не город, так что могу через почту отправить. Я поверил, вот, и потом я отправил ему как-то долбанную карточку, которая написан там код через Сбербанк. Вот. И потом они вообще-то сняли мои деньги, вообще там был у меня 5500 рублей, вот все сняли, и, у них телефон отключен. А они говорят, меня хотел обмануть, еще ты, ту ебо 5000 дига сумма кушаш куни, вай мекуна. Чизаш гум, пулата гашта мегири, 5000 да гашта мегири. Мо телефон 7000 договор карда будем. Вай фиреб дод ки ту аввалаш 3000 та парто, ман акси худам хуш мекунам, бад кайки получат мекуни, ба вай мекуни. Пулак монакши мети. Ҳамин хел фиреб кардам ки ман худам натонистам. Ман худам ин хел бача не, ин хел фиреб мехӯрдаги бача набудам аслан. Бародарон, эҳтиёт шавед.